салому дуруд дӯстон, ҳангоми тамошои футбол эҳсосоти мухлисон метавонад гуногун бошад. Хурсандӣ, ғазаб, рӯафтодагӣ, вале ҳолатҳое мешаванд ки футбол метавонад моро аз таҳти дил бихандонад. Мисол голҳои хандаовар ба дарвозаи худ. Дар барномаи имрӯза маҳз оиди ҳамин гуна ҳолатҳо нақл мекунем. Чун ҳамеша аз шумо лайк мондан ва обуна шудан ба канал, аз мо бошад ҳар рӯз видеои ҷолиб баровардан. Барои тамошо кардан омодаед? Ин тавр бошад, оғоз мекунем. Ин видео бо сарпарастии як X сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соҳми хушов канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 бо промокоди TOUCHFOOD. маълумотои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар яке аз бозиҳои Бундеслига байни Хофенхайм ва Майнц ҳимоятгари кабуду сафедҳо Павел Кадержавек амали беақлонае анҷом дод ки натиҷааш гол ба дарвозаи дастаи худ гардид. Пас аз партофти рақибон аз кунҷи рост, ӯ хост бо пояш тӯбро дур кунад, вале тӯб ба сари ӯ зада дохили дарвоза шуд. Голи хело зебо, вале мутаассифона ба дарвозаи худ. ҳимоятгари Сандерленд Сантьяго Верҷини дар вақташ як намуде гол задааст ки бисёре аз ҳамлагарон ҳавас мекунанд. Рости ин гол ба дарвозаи худ аст. Дар меҳмонии Саутгемптон ҳимоятгари аргентинӣ ҳама корро кард то рақибаш ба тӯб наздикӣ накунад, вале дар натиҷа чунин шуд ки Верҷини ба дарвозаи худ голи хело зеборо бо зарбаи тобнок равон намуд. Агар ҷоиза барои автоголҳои зебо вуҷуд медошт, пас ин гол яке аз фаворитҳои асосӣ ба ҳисоб мерафт. қаҳрамони асосии ҳолати навбатиам футболбози Сандерленд аст, аммо ин навбат сухан оиди Дэвид Вон меравад. Дар рақобат зидди Эвертон дарвозабони Сандерленд Симон Минюле зарбаи рақибонро бартараф кард ва он самти ҳаракати худро тағйир дод, вале ҳамдастаи ӯ ба ҷои он ки тӯбро аз дарвоза дур кунад ва ё гузорад ки он аз майдон берун шавад, онро рост ба дарвозаи худ равон кард. дар мавсими 2012-13 ҳимоятгари Барселона Жорди Альба ба дарвозаи худ голи хело зебое зад. Дар рақобат бо дастаи Депортива Ла Коруня ҳимоятгар хост ба ҳамлагари рақиб барои зарба задан халал расонад, вале ба ҷои ин бо як зарбаи хело зебо тӯбро аз болои сари дарвозабони дастаи худ ба дарвоза равон кард. ҳолати навбатӣ ҳарчанд ки автогол нест, вале аз рӯи амалҳои бозингарон аз автогол ягон камӣ надорад. дар бозии ҷоми Англия байни Френдин ва Манчестер Юнайтед дарвозабони меҳмон Али Алҳабсӣ пас аз партофт аз ҳамдастааш намедонист чӣ кор кунад, ҳарчанд ки ҳадди ақал барои аз назди дарвоза дур кардани тӯб вақти бисёр дошт. ба ҷои ин ӯ ба Решфорд тӯбро тӯҳфа кард то ӯ гол занад. 29 ноябри соли 2012-ро Гарет Бейл ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳад кард. Он рӯз дар бозӣ зидди Ливерпул ҳимоятгари Уэльсӣ ҷолибтарин бозиро дар карьераи худ паси сар кард. Аввал Бейл муаллифи гол шуд, баъдан ба ҳамдастааш партофти головар дод. ана дар охири бозӣ бошад қаҳрамони як ҳодисаи хандаовар шуд. ин ҳолат пас аз он рух дод ки Ливерпул зарбаи кунҷиро иҷро кард. Ҷерард бо сар ба дарвозаи Лорис зарба зад. Арон Леннон ки дар назди хати дарвоза буд бояд хатарро бартараф мекард, вале ба ҷои ин ӯ тӯбро рост ба сари ҳамдастаи худ Гарет Бейл равон кард ки баъдан он аз сари ҳамлагари Уэльсӣ дохили дарвоза шуд. хушбахтона ин автогол ба Тоттенхэм барои ғалаба кардан халал нарасонид. шпорҳо бо ҳисоби 2-1 ғолиб омаданд. ана Бейл бошад дар ҳамаи голҳои ин бозӣ иштирок кард, ҳатто дар голи рақибон. дар бозии чемпионати Венгрия яке аз дастаҳо бо тамоми қувват дар ҳамла буд ва ҳама кӯшишҳоро кард то гол занад. дарвозабон якчанд сейфҳои олиҷаноб анҷом дод ва чунон ба назар мерасид ки хатар аз назди дарвоза дур шуд, вале дили ҳамдастаи ӯ ба рақибон сӯхту нагузошт ки ин ҳамлаи онҳо бенатиҷа анҷом ёбад. ӯ бо зарбаи сар тӯбро дохили дарвозаи худ кард. дар бозии Тоттенхэм зидди Челси Киран Триппиер яке аз хандаовартарин автоголҳоро дар Премер-лига ба ҳадаф расон. вақте ҳамлагари Челси Оливье Жиру дар рақобат барои тӯб муваффақ шуд ва тӯбро ба пеш партофт, он рост ба пои Триппиер омад. Киран вақт ва фосилаи хуб дошт то тӯбро аз назди дарвозааш дур кунад, вале ногаҳон онро ба самти муқобили дарвозабони дастаи худ партофт кард. дар натиҷа тӯб дохили дарвоза шуд. дарвозабони Гренобл дар яке аз бозиҳои дивизиони дуюми Фаронса амалеро анҷом дод ки ба ақли ҳеҷ кас рост намеояд. ӯ хост тӯбро бо даст ба ҳамдастааш партофт кунад, вале ба ҷои ин онро ба тарафи дарвозаи худ равон кард. дарвозабон кӯшишҳои зиёд анҷом дод то хатогии худро ислоҳ кунад, вале ин аллакай бефоида буд. боз як голе ки баъзан ҳамлагарон ба он ҳавас мекунанд. ин ҳолат дар бозии Бундеслига бо ҳимоятгари Штутгарт рух дод. ӯ кӯшиш зиёд кард то ба ҳамлагар нагузорад ки зарба занад, вале вақте хост билохира тӯбро аз назди дарвозааш дур кунад, ногаҳонӣ бо як зарбаи зебо яроқи футболиро дохили дарвозаи худ кард.
дар бози зидди Валенсия ҳимоятгарони Реал чунон бад бозӣ карданд ки дар 90 дақиқа ба дарвозаи онҳо 3 пеналти таъин карда шуд ва болои ин онҳо як автогол заданд. Дар дақиқаи 43 Черишев ба варан фишор овард ва ҳимоятгари фаронсавӣ дар кӯшиши дур кардани тӯб аз назди дарвозааш ба хатогии дағал роҳ дод. Ҳарчанд ки Куртуа кӯшиш кард тӯбро аз назди дарвоза дур кунад, вале дар натиҷа на варан ва на ӯ натавонистанд ба тӯб расанд. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. Умедворам ки як лаҳза ҳам бошад тайби шуморо боида кардам. Хайр, то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед.